ассалому алайкум дӯстон тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинои нав ба нав. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корвон тарафи Коронсити панҷум дарвоза дар дуконе ки аз тарафи соҳибкорзан паплинои туркӣ ба фурӯш гузошта шудааст хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат тамошо кунед. шумо бошед дӯстон наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарӣ нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро ба дигарон падилитсия кунед то дигарон аз ин паплиноҳои рангу баранг огоҳ шаванд. марҳамат акнун биёед якҷоя наворро тамошо мекунед. салому алайкум апаҷон, кӯи ҳамин нархҳо мера бигем барои паплинои турецки белмандо флутекс фирмини дизайн задагиҳои 400 сомон. дизайнишона пеш меорум. Дизайнери санги оригинали тоза дубайский санго сваровский да. Фирмаш кадом фирма? Флутекс фирма белмандо, яъне ки ғафси хушрӯй гиҷим намеша. Ай хитоиш ҳама аст бозор дар осида ма дастёнком дорум. Неки эни хеле кози маира қапидестон хушрӯбиша бинум. Хеле материалш вообще дигар да мақсад. Ну оригинал шайда дидаҷо. Ай шам фарқ дошта бо. Ай пуштиш нигоҳ куда мана чӣ материал тозагиша мефаҳмӣ. Баъд далавош эмблема дорад. Ина ҳа. На як бор метоне ки дар сёмкатон ҳами эмблемаро бине лапс кунӣ мақсад харидор худаш бо мебина. Ина худаш фарқ карда метавонад. Ино бенигинош ҳам ҳастай. Бенигинои ино 260 сомон аст. Без сангаш да худаш материал 260 сомон либос шай. Ис дизайнери кардаги сангаш. Агар дождик задагӣ боша, 300 сомон аст. Ҳастай бо дождикошам ҳастай. Ино борои нав омадагианд. Иноли нами як ду се рушид омадагиай. Моделои нав, иноям белмандо фирмини. Ҳамаш ино фирмаи флутексан ина. Як фирма ина. Як модел, як фирма. Фирминиянд ино ҳама. Наметавонед ки ҳами хел рангошона? Ина ма як такта нишон метавонам шуморо подписчикони муҳтарам тамошо кунед. Ин ҳами магазинда ҳами борош паплинои туркиянд. И апашка худаш прамои аз Туркия мера бора. Худаш ай бора прамой мезана. Мисол визиткаш ҳам дорам, ма дар наворум визиткаш ҳам мемонам бибинед. Кадом метавонед агар мисол бо хоҳиши заказ кадом дорем. Озодона дар номери телефонаш занг мезанед, ҳамаша мефаҳмонам. Чор ранг ҳастай. Шам дизайнери кардаги бияфам. На ин намудош додарҷон ино абрешум қатиян 3D меган инора 400 сомон ай нархшум 400 сомон нархшай дождик задагия нигиниш сваровский оригинал дубайский санго ино да бесангшам ҳаст. Як тактам исмоне мешабу дигаришам. Инҷа расветкоша аяк нақш чанд та вай кадаги будай. ранг аст. Ҳар як гул 4 ранг, 5 ранг. Нақшош ҳам бисёр нақшои хушрӯб дар мекунам. Вана ино бармайдош айду дар. Нево бармайдош. 5 метрш як либос мешавад. Рулониш 40 метрай. 5 метрш як либос мешавад. 220 сомон, 180 сомон, 150 сомон. Ҳамаи гулои нав омадагианд. Бори навай, ҳамаш бори нав. Баъд иҷа бо кашмириҳо ҳастай. Кашмириҳо яъне ки бо ғафси мулоим 260 сомон сангдор шай, 220 сом бесанг, 5 метрш як либос. Инош санги дождик задагия ҷавз буда неки сангишон. Баъд ин намудор ғиҷим намешавад. Беу тук метавонам ки истифода барам кунем то. Бер шангали хушрӯб дайдан. Ҳар намуд гулош ҳастай. Аз ҳар як гулош 4-5 расветкаҳо ҳаст. Неҷа рулоношон ҳастай. Чӣ гуле ки дар боло нигинадор мебинед, дар мин так ҳамаи бенигиношам ҳастай. Чӣ гуле ки ҳастай, бенигиншам ҳастай. Мақсад иҷа ҳам нигинадор мефурӯшанд, ҳам бенигин. Ба иҷа хубиш дар чия ки чанд намуд нигина задагия, дизайнери задагия. Ин оҷа ман нишон метавонам дождик задагия. Чӣ нигинае ки дар кора инҷа задагианд.
ай ҳама нигиное ки ҷавсадаган неймо ҷавсадаган беҳа ҷавсад нигинош оригиналам ба ини тараф 280 сум я либос шай иво сербарана апа Сербараму фирмини Барпара. Unitex Flutex. ини фирмош Unitex Flutex ин фирмои ба қуввати ҳами Туркиян мисол ҳамин фирмо машҳуранд дар дунё Нехел сплошной нигин задагиш 280-300 сом. кадом давлатое ки папрен заказ мекунанд ҳами Туркия ин фирморо нағз медонанд хушон ки чӣ фирмае Не, но арзонтарош 150. мегӯшанд гули нағзае гули хушуай 250, 180. ай як расветка апам инай Аз вай 5 расветка ҳай. Мана ин расветкош ба инҷа мондагай на. Инҷа ман мекшоне ки на инҷа расветкоя бини. 5 намуд ҳастай. Инам Белмандо фирмаи Flutex. ани папрено ки шумо ҳозир дар навор мебинед ин барои ҳоҷиё бисёр мегиранд ин папреноро бисёр сифатҳошон хуб аст фирмаҳошон Unitex аст фирма Unitex як нусхааш ду ранг доштаан ҳамин майдагӯ ин заминҳошон сафед аст просто иҷа гулошон вай кардага иш гули кабуча буда аиш розуви Баъд нархи дига намудошам дорем. ини дига намуд И баркалонай. ё баркалоношон Ди расветка дора ҳо, ина ё баркалон дора. баркалоношон ирам аму нархошон чанда ки вора Инош 180 сомонай, бармайдо, ино 210 сомонай баркалон. баркалоношон Ой, яли хел бармайда дорем, ин 230 сомонай либосаш. Ина ирам баро кангура ҳоҷиё. бисёр хушрӯ дорад ин папремои ҳастанд ки ошу доранд мақсад доранд ба дили пур ранг шуд дига намешавад. иншаллоҳ ҳозир ман ҳамин папремое ки шумо дар навор мебинед инстаграми ҳамин магазина ман дар описание видео мемонам кадометон агар хоҳишманде медонед инстаграм бо бисёртарак Ҷо ҳама намуд гилош, ҳама чиёш ҳастанд. агар бо подписатсия кунед ҳар рӯза гринав мефуранд дар оҷа иҷа мисол ҳам магазиншон ҷое ки айҷа яктаи намуна мондагиам барои фурӯшшон ай так лоношон ай иҷа намунаҳош ҳамаш мигинадоранд ини гиле ки на аю тараф ман дар навор гирифтесим ҳамура нақшш дига нақш аю ини нақшш дига нақш аю ини гуло бо баъди вай омадагиам анаиш чанд нусхаи гуфти Авай се расветка дорем. Сирх шастай, фиолетовый шастай, коричневый. Ина оз ман ҳар се свеча нишон медам. Мана ин сирх шай. Ина фиолетовый шай. Нигиндорш ҳам дорем, бенигинш ҳам дорем. Коричневийш ҳам дорем. ай коричшам аст Ина и гул омадагия номаш Клеопатра, ин 4 расветкаша дорем. оли ай санг задаги нестена Не, ай нав омадагия оли назаре метрш 50 сомон, як либосаш 250 сомон меша. 5 метрш як либос меша. ё Ай 4 бармайда расветка дорем. Ҳозир нишонетим, и бармайда ҳай. Ҳозир дигар сатушо нишон медим. Ина коричневиша ва тагиш тёмно-синий буд, и тагиш сиёҳай, глош коричневый мана. Ина иш фиолетовый ай. Ина иш тагиш сиёҳай, глош фиолетовый. 4 расветка дорем. Фирмаи Unitex, фирмаи Сафҷан. Фирмаи Сафҷан ай бениҳоят сифаташ хуб ай нағз рафтестан. Найс, Оли баи пишам. ба нигинзанира вай нашида вақт нашида. Такша бидем чӣ ғавси шуруа ягон вай надорад. ин ба агар овда тар кунам хадига зиш мекунам Масъалаи сифат шуда 100% кафолат ҳастан. ини гулои рамашка гуло чи апа Ӯ рамашкагуло Кашмир. Кашмир ном дора, аю 4-5 расветкаша дорем, ӯ ғафстаракан. Ман агар мисол бигем бисёриё ҳозир Россияда бошам, барои ҳамво бениҳояти хуб ай, барое ки ғафсай, пахтаи тоза ино камка ғафстаракан. нархшанда ин Ино бе нигиниш 220 сомон ай, мана. Нигиндорош 260 сомон ай. Айн чанд расветка дорум, гулмайдаша дорум, гулкалонша дорум, мана мине боло ҳамаш ҳамин чизай. Ҳамаш ҳамин материал ай.
این 10-15 расветкаш ҳастае. Ман ай хеле шастае бо ман ҳам. Ина иншам бинен як бор. Инам ҳамин материалае. Ин материалашон ғафсан, нисбати дигар материало. Но сифатшон бениҳоят хубе. Ина хебо гулмай дор шастае мана. Анам гули азида. И гулмай даша. Айш 4-5 расветка дорем. Ай ҳамаш 3-4 расветкаи ҳастае. Обши 15 расветка дорем. 15 гул. Анам чӣ дорам? Ҳамин намуди Шона ки беҳад ғавс будааам. Ира мешав ки зоби зимистон, тобистон любой фасл. Ин любой вақт мебоши ягон вай надорад. Беҳад ғавс будаам ки. Бисёртар ай мардуме ки Россия мебаранд ҳамин чиза мегиранд. Ай бо атлас гулшам дорум. Озят. Мира. Да уҷа. Ин атлас гулай. Да брава.